корубори вовоҷон соси чунки дар мошинои қимат гузаштем. Мошини қимат. Аммо рақам тоҷикӣ мошин қарор дорад дар Москва. Мошинчаро касе мефаҳма. Kia Stingerш мегам бародаро. Ай Корея омадаги ай. Kia Stinger 7 моҳ воз дора, яъне ки документош 7 моҳ дар Москва. Kia Stinger 2018 мотор D турбо. Мошин ба тамоми санъата. Бародаро, мошин ба тамоми санъат. Шинам ба круг тамошо дорам. Ин пихлават михлават ҳамаш ҳаст. Озим дар ахири навор нишон метим бачаҳо. Нигоҳ кунед. И дискош як сума. Як сума хак да канса нарам. И дискора бини. Бини кожный салон. Обогрев сдельник, охлаждение сдельник, лифт, мультирул, ҳама тарафа шароитои мошинча тенҷ. Бачаҳо, ҳама тарафа тенҷа. Нигоҳ кунед. Ина, нигоҳ кунед бачаҳо. Ҳозир бо тараф нишон метим. Камтар дерта омадиам бачаҳо. Гайраҳиду. Мошин дар ҷо аст дар Москва. Ина ҳамаро ман нишон метим барои шумо. Мошинчаро бачаҳо дар фурӯш монда бародари тоҷики мо. Ман дар шакл нишон метим. Бисмилла. Ина бачаҳо, ина иҷа ҷӯ пешга мешгаву зарета қавру бало ҳамаш плюс мегзарем. Ина мошинча Kia Stinger 2018 мотор D турбо. Боло лук дора. ҳайёш ҳастан. Ина обогрев сдельник ҳамаш ҳаст. бачаҳо, якне мошин ба тамоми санъат чай. ҳозир бачаҳо баъд телефон нишон метим. хуб, ина мошинчара нигоҳ кунед. ҳозир мотора нишон метим. ҳозир мошин заводӣ дай. ҳозир бардор. так ҷоиш. ина бачаҳо мотор, мошин заводӣ дай. инҳа. мотор тоза. D турбо. ком пихлава чабуҷа хоҷи. ҳозир газ метия тамошо кунед бачаҳо. ина ман ақиб мерам. ина. Бася, тамом. Хуб, бачаҳои азиз, ина мошинчаро шунидед, дидем мошинча. Нархшан дӯстони азиз мегум ҳозир. Нархша бачаҳои азиз, бародари азизи мо. Нархша 2 миллиони 100 гуфтааст, бо суҳбат мешавад. 2 миллиони 100 бо суҳбат мешавад. Мошинча 4 та балон дора, ну я запаска, то есть запаскаш без диска фақат. Ё бе запаска миён ай завод чӯ мега, аммо бародар хад я резин харидагӣ мегири як кадон нишонати агар кафит балон бу чикор мекунӣ полностью мезаниш. Kia Stinger 2018 мотор D турбо. Қарор дорад дар Москва. Рақамо тоҷикӣ 7 моҳига документ дора. Ҳама шароитош тенҷ, воз. Ба ягон чиз алиш намешавад. Алиш подвику на ба замин на ба хуна. Фақат дай бародар сум дар кунад 2 миллион 100 ҳазор русиш мега. Бо суҳбат мешавад. Хитон дар Somонтеҷи да авито бубине мега худаи Россия қимат бидаст инош. Русиш дар Тоҷикистон акон. Паноҳ ту ба худо илтимос ай шумо чикор кунед. Мет шароит дори, кадмет шароит дори ҳамаи бихареш. Ина стоп ша гирун мекуна бачаҳо. Ина стопош ҳамаш кор. Ақиб ҳайки камакак. Бас. Ана кози пеш мегзарем бачаҳо. Фароша гирун ка, аваринкоша гирун ка. ина фарош аваринку номрои тоҷикия гирифтагишем бародаро. Видео дуруста омад. Гирифтем номроша чунки номрои тоҷики бародаргу номро наёянд. Моз кадме шароити харидан дори ҳамаи замзам. Аллоҳ ки ҳамата насиби ҳамчунин мошинои бадвоима кунаву тоҷик ҳама вақт сарбаланд боша. Аллоҳ нигаҳбон ту. Бачаҳо дута кли дора. Ина ай клиш мақсад ина бо айҷа ҳуй мешава. Ина ба кли меҷиқиш ҳуй мешава. Хуб. Ина хуш руа кӯшид. Ина ки баъд бо ина иҷа акша меҷиқи. Бо кил турнаҳа гирис мешава. Дидед? Истиш кунем номрош нато. Ина бо маҳкам шида. Ина. Дидед? Хуб. Дута кли дора. Бо барои вихли пуш дора. Хулас ки мошинча беҳтарина. Лайк, комментария фаромӯш накунед. Салом.